валлоҳи бародаро, валлоҳи дар пеши Аллоҳ ҷавоб мегӯм. Шумо бояд яқинан, қатъиян бояд будонед ки ҳар як одаме ки зиндагӣ кард, зиндагӣ дорад. ҳар касе ки дар замин зиндагӣ дорад, валлоҳи то охирон дам, ҳар як одам, ҳар як ҷин, ҳар як ҳайвоне ки дар рӯи замин мегардад, ҳар як паррандае ки дар осмон мепарад, ҳар як моҳие ки дар дарёҳои Аллоҳ шино мекунад, валлоҳи ҳар як замин, ҳар як давлат, валлоҳи ҳар як ҳукумат ба тамоми қувваи ҷангиш, ба тамоми қуввааш, ба тамоми олимош, ба тамоми пулу молаш, ба тамоми дигаш, ҳамаш бе ягон истино, ҳар як давлат, ҳар як дарахт, ҳар як донаи региш, ҳар як кӯҳш, ҳар як дарёш, ҳар як уқёнус, валлоҳи ҳар як ситора, ҳар як офтоб, ҳар як моҳтоб, ҳар як сайёра, ҳар як малоик якта намонда, миллионта боз ҳам бо миллионта малоикаҳо, ҳамашон якта намонда, Микоил, Ҷабраил, Исрофил, ҳама да якум осмон, да дуюм осмон, да сеюм осмон, да чорум осмон, да панҷум осмон, да шашум осмон, да ҳафтум осмон, уқёнусе ки ай болои осмонҳояй, ҳашт малоике ки бардорандаи арши Аллоҳай, ҳамаш нотавонанд, ҳамаш нотавонанд. Ягон чӣ намеҷима, ягон чӣ намеиста, ягон чӣ истеҳсол намеша, ягон чӣ намешкана, ягон чӣ дода намешава, ягон чӣ гирифта намешава, ягон чӣ баланд намешава, ягон чӣ зарар ёфта наметавонад, ягон чӣ соз намеша бехости Аллоҳ. қабул кунен ира дар дилтон ба имони қавӣ ки ягон чиз ҳама нотавонанд, ҳама ба ғайри Аллоҳ, ба ғайри Аллоҳ. Аллоҳ муҳтоҷи ягон каси ягон чиз нест. Не муҳтоҷи пайғамбарояй, не муҳтоҷи малоикаҳояй, не муҳтоҷи ҷинае, не муҳтоҷи инсон. Мо муҳтоҷи уем. Вай Алҳайюл Қайюмай, ӯ абади зиндаай, ӯ аввалинай бе саршавӣ ва ӯ охиронай бе тамомшавӣ. Вай Аллоҳай, вай Аллоҳай, вай моликай, вай подшоҳай, вай подшоҳай, вай якаву ягонае ки дар рӯзи қиёмат вақте ки ҳама мемирад, вақте ки Аллоҳи мутаол ҳамаро мекушад, ҳар як махлуқи зинда, вақте ки Аллоҳи мутаол ҳамаро мекушад, ҳар як инсон, ҳар як ҳайвон, ҳар як ҷина, ҳар як малоикара, ҳар як малоикара, то замоне ки дар рӯи замин ягон махлуқати зинда намонад ғайри Аллоҳ. баъд Аллоҳ фарёд мекунад: أين الملوك؟ أين أبناء الملوك؟ куҷодан ҳамаи подшоҳон? куҷодан ӯ подшоҳоне ки фикр мекарданд ӯҳо подшоҳанд? куҷодан фарзандони подшоҳон? Аллоҳ фарёд мезанад: куҷодан и золимон? куҷодан роҳзанон? куҷодан ӯ бачаҳое ки худшона ким ки ҳисоб мекарданд? куҷодан? أين أبناؤهم؟ куҷодан фарзандошон? Аллоҳ фарёд мезанад: куҷодан ҳамаш? ӯ мепурсад: имрӯз қудрати ҳамаи и дунё дар дасти кияй? ягон кас ҷавоб наметад. Аллоҳ худаш ҷавоб метад. Аллоҳи якаву ягонада.